Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом TJ. Айни замон дар деҳаи ҷӯйбу Дом қарор дорем, наздикии бозори Балх. Аз ин тараф худи бозори Балх ва роҳ ба сӯи раёсати БДА, яъне управлени ГАИ ва хонаи Имрӯззамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, деҳаи ҷӯйбу Дом, ноҳияи Сино. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ ба пуррагӣ бо ғишти пухта сохта шудааст. Ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 8 сотиқ замин ва 7 дар хона мебошад. Дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, ҳавлӣ бинои 2 ошонага дорад. Дар умум 7 дар хона, 1 ҳуҷра, 2, 3 ҳуҷра, дар байн коридор инҷо ҷои даромади ҳавлӣ мебошад, дар онҷо дароза аст ва дар 2 ошона боз 4, 5, 6 ва 7 ҳуҷра. Ҳамаи ҳуҷраҳо албатта ки треза доранд дӯстони азиз ва биноя бо ғишти пухта бардоштагиам. Ҳамааш бо ғишти пухта ҳаст, балкон ҳам дорад ва 1,5 ғишт чиндагиам. Ин бинои асосӣ мебошад ва ин бинои ёри расон дӯстони азиз. Дар инҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом ва ҳамаи ҳамин таъмир надорад. Метавонед харидорӣ карда албатта ки таъмир кунед. Ҳамаи дарахтҳо мевадиҳанда мебошанд ва замин чӣ хеле ки мебинед, як хубии калон дорад ки 4 кунҷа ҳаст дӯстони азиз. Замини ҳавлӣ 4 кунҷа мебошад. Аз бинои асосӣ шурӯъ мекунем, баъд аз он нархи хонаро эълон мекунем. ин 1 ҳуҷраи истиқомати меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. Дар болоям низ меҳмонхона ҳаст ва чӣ хеле ки гуфтем 1,5 ғишт чиндагиам. инҷо дарвозаи ҳавлӣ даромад. ва дар инҷо коридор 2 ва 3 ҳуҷраи истиқоматӣ. Дар болоям низ ҳуҷраҳои истиқоматӣ. дӯстони гиромӣ, ин биноям бетаъмир мебошад. ҳавлӣ 2 бинои бетаъмир дорад. Дар наздикии ҳавлӣ мактаб, бонгоҳи тиббӣ, идораи ҷамоат ва инчунин якчандта мағозаҳо, масҷид дар наздикии хона ҳаст. хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳавлӣ мебошад дӯстони азиз. дегдонам дорад. марҳамат. ва нархи ҳавлӣ бошад 900 000 сомонӣ. боз савдо мешавад ва иваз мешавад бо квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе болои пул дӯстони азиз. бо квартира иваз мешавад болои пул. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ҳамаи ҳуҷҷатҳош ҳаст дӯстони азиз. ҳавлӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дохил аст. ноҳияи Сино 2. аз раҳи калон, аз чорраҳае ки аз он ҷо навори мо сар шуд то ҳавлия тақрибан 3 километр мебошад. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.